Ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони шабакаи мо Насим ТЖ. Умедворам ки ҳама каса хуб ҳастед. Ва дӯстони азиз, мо дар навори имзо якчанд намуди мошинҳои фурӯшида ба навор гирифтем. Барашон пешкаш мекунем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. Курси рӯ дар рӯи экран ва касоне ки ягон чи барои фурӯш ва реклама карда дошта бошед, мошин, хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания, ягон маҳсулот дошта бошед, марҳамат дар WhatsApp мо равон кунед. Иншоалло ки мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. Аз ҳаматон хоҳиш дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед, подписия кунед. Навори беҳтарин иштага иншоалло ки ана дастгиро моро фаромӯш накунед. Дастгиршон пешаи мост. Ана чӣ хеле ки мошин мехоҳед дӯстон, ҳатман дар комментария нависед, мо ба шумо кофта ёфта пешкашон мекунем. Ба ҳаматон тамошои бо фаровон дӯстони азиз, дастгири шумо пешаи мост. Лайкҳоро бизанед, подписия фаромӯш накунед. Мегузарем ба видеои имрӯза. салом дӯстони азиз ва муҳоҷирон, кадоме ки бор доштагӣ бошед, аз Москва ва Московская област борои шуморо ҷамъоварӣ карда ба лубои ҷои Тоҷикистон роӣ мекунад. дӯстони азиз, ина марҳамат камазшон дар муддати 10-12 рӯз ба Тоҷикистон расид. биёед ки боротона қабул кунед. одами боварнок мебошад, алҳамдулилла ки 10 сол таҷрибаи кор дорад. аз ҷониби клиентош ягон чи шикоят шудагӣ нестай. бе ягон камбудӣ бо хости аъло борои шуморо соғ салом ба Тоҷикистон равон мекунад. марҳамат дӯстони азиз, дар ватсапашон нависед ва аз номи сомонаи мо Насим ТЖ салом расонед. дӯстони азиз, пеш аз навори астраҷиҳоро якта мерседеси дастрошнаста Мерседес 190 соли 1991, мотораш гуфтага ки 1.8 литрай, коробкаш механикай, судишурияш бензин плюс газ ҳардаш кор мекунад. 1 сола ҳуҷҷат ҳам дорад. Утилизатсия кардагӣ ҳастай гуфтага ки тайёрай. қарор дорад дар шаҳри Ҳисор. нархи мошин бошад 25 000 сомониш мега арзон мешавад. рақамҳои ватсапи дӯстони азиз мондагиаи 881 11 01 18 метавонед ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед. марҳамат дӯстдорони мошинҳои фурӯшӣ, яъне ки мошинҳои астраҷӣ хачибек аста якумин эълони мо соли баромад 2003 сол. мотораш 1.6 литрай, коробкаш механик, бензини холиқади ҳаракат мекунад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. 1 сола ҳуҷҷат дорад. утилизатсия кардагӣ ҳаста, яъне ки тайёрай. мошин ягон камбудӣ ва расход надорад. номерҳои транзит 14 баллони пачка дорад. қарор дорад айни ҳол дар шаҳри Душанбе. нархаш бошад 56 900 сомониш мега. марҳамат дӯстони азиз, касоне ки астраҷӣ гуфтагӣ буд, астраҷӣ тоза бениҳоят састаянч хуб. номерҳои транзит аз бензини холиқади ҳаракат мекунад. 2003 сол. рақамҳо барои тамос баромадан бо соҳиби мошин 987 51 00 48 метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, эълони дигариамон Opel астраҷӣ ҳастай дар кузуфи караван. соли баромад 2002, мотор 1.6 литрай, коробкаш механикай, бензини холиқади ҳаракат мекунад. мошин гуфтага ки ягона задагии пусидагӣ умуман надорад. чашкиёш валидкагӣ надорад. хулоса мошин бе ягон расход 4 баллони пачка дорад. 1 сола ҳуҷҷат. қарор дорад айни ҳол дар шаҳри Душанбе. нархи мошин бошад 80 000 сомониш мега. дта дай пешиш электропакетай, салоншам тоза. марҳамат дар рақамҳои экранда метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти аниқтари мошинро аз худи соҳибашон дастрас кунед. ва дӯстони азиз, сеюмин эълони мо астраҷӣ хачибек, соли баромадаш 1999, мотор 1.6 литрай, бензини холиқади ҳаракат мекунад. мошин гуфтага ки дар ҳолати хуби техникӣ мотори самолёт бар ин кор мекунад. ягон камбудӣ надорад. 4 моҳ тонировка, 1 сола ҳуҷҷат, утилизатсия ҳамаш ҳастай, 4 дар электропакет, кондитсионер ҳамаш кор мекунад. 4 баллони пачка дорад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошин бошад 59 000 сомониш мега. дӯстони азиз, марҳамат дар рақамҳои экранда метавонед муроҷиат кунед.
ва дӯстони азиз, астраҷи навбатиён, астраҷи караван соли баромад 2004 мотор 1.8 литр, коробкаш механик, бензини холиқади ҳаракат мекунад. Мошин гуфтагие ки полни обси тозаҳай, вагонияй мошин ягон камбудӣ надорад, ҳолатиш бениҳоят хуб, задагии пусидагӣ умуман надорад, 4 баллони пачка, чихолҳои закаснои задагӣ. мошина ба хидмат гуфтагии тайёркардагӣ дастурошна сум дар коштисай, барои ҳамин хотир мефурӯшимша. гуфтагие ки дӯстони азиз бихариш, иншоалло ки баракат меёбӣ. 4 электропакет, ягон камбудӣ надорад, қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошин бошад 95 000 сомониш мекунад. марҳамат дӯстон, метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, агар шуморо чунин мошинҳои фурӯшӣ дошта бошед, мошини ё ки хона, замин, ягон техника барои реклама кардан ё ки фурӯхтан, марҳамат дар WhatsApp ма 911 39 43 44 сураташа гирифта дар WhatsApp ҳоятед реклама карда, дар муддати кӯтоҳ иншаалло ки фурӯхта медиҳем. марҳамат дӯстон, муроҷиат кунед. дӯстони азиз, 5 июли моҳ Opel Astra-ҷи дар кузови седан, соли баромадиш 2003 сол, моториш 1.6 литрай, коробкаш механикай, бензин плюс газ ҳардуш кор мекунад. гуфтагие ки мошин аз соли 2016 як даст вагонӣ гаштагӣ, радной краскаи хичай, ранг шудагӣ нестай, 4 баллони пачка, мотор, коробка ходовой 100%, пешу қафо вагонияй нозадаай, кондитсионер ях кор мекунад, ҳуҷҷатош 1 сола, утилизатсия кардагӣ ҳастай, қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошин бошад 69 000 сомониш мегӯяд. марҳамат дӯстони азиз, метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, эълоннигариямон Opel Astra-ҷи дар кузови хачибек, соли баромадиш 1999, мотор 1.6 литр, коробкаш механикай, бензин плюс газ ҳардуш кор мекунад. мошин гуфтагие ки ягон камбудӣ надорад, ҳуҷҷати солона ҳам дорад, утилизатсия кардагӣ ҳастай, 4 баллони пачка дорад, аккумулятор нав, нарӯшка камтар кор дорад. даруни мошин ягон камбудӣ хулоса надорад, тозаҳакай, варианти алишерам ҳастай, ба ягон хондай ё ин ки Camry бошад, болои сумметим қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи Astra-ҷи бошад 42 000 сомониш мегӯяд. дӯстони азиз, марҳамат, метавонед дар рақамҳои экранда дар тамос бароед. дӯстони азиз, Astra-ҷи арзон дархост кардагӣ буданд. ина марҳамат, Astra-ҷи караван, солаш 1999, мотор 1.6 литрай, коробкаш бошад механикай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. сӯзишворияш газу бензин, гази евро 4, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, 4 баллони 80% дорад. нархи мошин бошад дӯстони азиз 47 500 сомониш мегӯяд. рақамҳо барои тамос 108 83 23 23 қадим метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, Astra-ҷи караван, солаш 1999, моториш 1.6 парастой. Astra-ҷи караван дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. документ дорад, утилизатсия ҳам дорад. хулоса қарор дорад дар шаҳри Душанбе. краскаш сафсафед, баллонош 4 баллони 80-90% дорад. мотор, коробка ходовой 100%. нархи Astra-ҷи бошад 50 000 сомониш мегӯяд. рақамҳо барои тамос баромадан бо соҳиби мошин 918 41 10 31 қадим метавонед ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед ва маълумоти аниқтари мошинро аз худи соҳибашон пурсон шавед. ба хотири меҳнати мо шерӯинар, лайкҳоро фаромӯш накунед. ҳатман дар канали мо подписатсия кунед. дӯстони азиз, Astra-ҷи тоза гуфтагӣ буданд, яъне ки Astra-ҷи караван, соли баромадиш 2004, сӯзишворияш бензин плюс газ ҳардуш кор мекунад.
коробкааш бошад автоматикаи, мотораш 1.8 литрай. Мошин нозада, мотор, коробка ходовой сатвоиз, номерҳои транзит, 4 баллони пачка дорад, 1 сола ҳуҷҷат, яъне ки тонировка, хулоса ҳамаи чиз дорад гуфтагиай. Коробкаш автоматик, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, утилизатсияам кардагии тайёрай. нархи мошин бошад 76,000 сомониш мека. Мошина биё аз пеш бибин, маъқулот кишид, савдо дар назди ҳамин мошин мешавад. рақамҳо барои тамос 918 88 88 95 қади метавонед ба ҳамин рақамҳо занг бизанед. дӯстони азиз, астраҷи навбатиамон, астраҷи яъне ки дар кузуфи седан, солиш 2001, мотораш 1.6 литрай, коробкаш механикай, бензини холиқади ҳаракат мекунад. мошин гуфтага ки дар беҳтарин ҳолат қарор дорад. мотор, коробка ходовой сатвоид, краска талаб нестай, 4 баллони пачка дорад. қарор дорад айни ҳол дар шаҳри Душанбе. нархи астраҷи бошад дӯстони азиз 77,000 сомониш мега. марҳамат кунед дар рақамҳоро экранида 933 44 44 21 қади метавонед ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед ва маълумоти аниқтари мошинро аз худи соҳибашон пурсона шавед. ҳазор раҳмат калом барои дастгирии беҳтаринтон. дӯстони азиз, ин охирон мошини фурӯшиамон астай. астраҷи хачибек, соли баромад 2000 сол, моториш 1.6 литрай, коробкаш бошад механикай, бензини холиқади ҳаракат мекунад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад, срочна утилизатсия кардагӣ астай. нархи охиришай қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархеш бошад 40,000 сомониш мега. рақамҳо барои тамос 915 0030 қади метавонед ба ҳамин рақамҳо занг бизанед. дӯстони азиз, боқӣ сарбаланду хонобод бошед. лайкҳоро бизанед, дар канал подписатсия кунед. худованд нигаҳбонтон бошад. хайр дӯстон.